кормандони буҷавӣ дар тоҷикистон аз афзоиши 20% маоши моҳонаашон истиқбол мекунанд, аммо чандон умед надоранд, ки ин ба пешбурди рӯзгорашон таъсири ҷиддӣ гузорад. далели нигаронии онҳо болоравии бесобиқаи қимати молу маҳсулот дар бозорҳо аст. ба қавли сокинон, ҳоло ки маош боло нарафтааст, қимати аксари маводи ниёзашон бештар аз 20% боло рафтааст ва нигаронанд, ки пас аз боло бурдани маош қиматҳо низ болотар меравад. ما این فیلشریم، ما این هفت ایروی سمینه چی میگه 7 سمینه روزی کاری داریم و همین 800-900 سومون اویلیگ میگیریم. بودجه ما همون طبیعی فقط نرخ بلند نکنه. حاضی ما اویلیگ گرفتگی نیستیم، اونجا میبینی که بازار نرخ برداشتگی. афзоиш ба идрорпулии донишҷӯёни буҷавӣ низ рабт мегирад. ҳарчанд идрорпулии донишҷӯён дар тоҷикистон аз сатҳи маоши миёна низ поинтар аст ва ба хароҷоти моҳонашон кофӣ намедонанд, вале онҳо мегӯянд аз ин иқдом дилгар мешаванд. стипендия агар ки 20% агар ки баланд шавад, барои студентҳо беҳад, барои донишҷӯён беҳад кори хуб аст, барои он ки ҳар як шароити имрӯзада барои раҳкиро ё ин ки барои як кори илмишон. ба қавли коршиносон, боло бурдани маоши кормандони буҷавӣ ин як бахши барномаи расидагӣ ба мушкилоти иҷтимоии сокинон аз сӯи ҳукумат аст, вале ба қавли онҳо ин барнома бо боло бурдани маош тамом намешавад ва он наметавонад пурра масоили иҷтимоии мардумро ҳал кунад. ҳукумат бо воситаи чангҳои молиявӣ, чангҳои истеҳсолоти ривоҷдоштагиам ҳаракат карданд, ки нарху наво мӯътадил бошад, дастрас бошад, лекин дар тамоми ҷаҳон, мана Америкаю, Европаю, дигар давлатҳо ҳама ҷо нарх боло рафтода. ин як падидаи ҷаҳонӣ шудааст. ва вазифаи мо ба ин бо воситаи чангҳои дохилӣ ташкил кардани фазои мушторики барои истеҳсолкунанда, мана барои ин рушди саноат. тибқи иттилои оҷонсии омор, дар тоҷикистон маоши аз ҳама камтаринро кормандони кишоварзӣ ва хоҷагии ҷангал мегиранд. бино ба иттилои ин ниҳод, маош дар ин соҳаҳо ҳудуди 669 сомонӣ ё $59 аст. дар ҳамин ҳол маоши баландтарин аз кормандони молия ва суғурта будааст, ки ҳудуди 4644 сомонӣ ё ҳудуди $411ро ташкил медиҳад.